салом дӯстон, ба шабакаи Корвони Умр хуш омадед. оё ҳамон санги калоне ки аз замин боло, яъне дар ҳаво истода аст, ҳақиқат дорад? оё ин мӯъҷизаи худованд аст ё ин ки сохтаи мардум? дӯстони азиз, агар хоҳед маълумоти пурра гиред, пас навори моро бо диққат то охир хуб гӯш кунед. иншоаллоҳ дар ин бора бар шумо маълумот хоҳем дод. фикр мекунам бисёре шумо ин расмро дидаед. шахсоне ки надидаанд, маълумоти кӯтоҳ медиҳем. ин санг дар Еврусалим ҷой дорад. яъне бо гуфти одамон паёмбарамон Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васалам дар шаби меъроҷ аз Макка ба Масҷидул Ақсо рафта, ҳангоми ба осмон баланд шудан, ин санг аз ҷояш боло мешавад. паёмбарамонро гусел кардааст. баъдан паёмбарамон Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васалам ба санг дар ҷоят ист гуфтаанд. ва ин санг аз ҳамон рӯз аз замин боло шуда истода монда будааст. оё ин ҳақиқат дорад? биёед каме аз таърихи шаби меъроҷ суҳбат кунем, то ин ки шумо маълумоти пурра гиред. дар шаби меъроҷ паёмбарамон саллаллоҳу алайҳи васалам бо ҳамроҳи Ҷаброил алайҳиссалом ба осмон баланд шудаанд. ин дар ҳадисҳо омадааст ва дар сураи Исро низ омадааст. акнун ба ин расм каме нигоҳамонро андозем. ин санг бо тариқи фотошоп омода шудааст ва ҳақиқат низ надорад. шахсоне ки ин расмро диданд ва хостанд ҳақиқатро фаҳманд ва ба макони ҳамин санге ки истодааст омаданд ва хабар доданд ки агар ба таги ҳамин санг назар андозед, аз санг 4 поячаҳо гузоштаанд то ҷар нашавад. мумкин ки шумо гӯед акнун ба кӣ лозим аст чунин дурӯғ? ҳозир ба шумо фаҳмонда мегузарем. масалан, дар кӯҳи бо номи Тайҷии шаҳри Мянма санге ҳаст ки бо ранги тилло аст. бо гуфти онҳо, ҳангоми ин санг ҷар мешаваду то одамони бегуноҳро зер карда ҳалок мекунад, дар ҳамин ҳолат мӯи Будда ӯро боздошта истодааст. ва то ҳозир низ ин сангро ҳамон мӯи Будда боз медорад, мегӯянд. ва ҳар сол ин ҷоро ҳазорҳо буддистон зиёрат мекунанд. ба фикрашон ин санг хеле даромади калон меовардааст. бале, чунин чизҳои ботил хеле зиёд аст. дар асл мақсади онҳо пули одамонро бо фанду фреб гирифтан аст. агар ба гӯши шумо дар фалон ҷо мӯъҷизаи худо баромадааст, рафтем, зиёрат карда меоем гӯяд, ҳеҷ гоҳ наравед. агар мӯъҷизаи худоро дидан хоҳед, ба осмон нигоҳ кунед, баъдан бузургии ӯ зоти покро медонед ва ҳис мекунед. ҳоҷате нест ки худованд мӯъҷизаҳояшро ба чунин дарахт ва сангҳо барорад. ӯ хоҳад заминро нест мекунад. як ҳодисае ба ёдам расид ки солҳо пеш дар Покистон як гӯсфанде таваллуд кард ва дар ҳамон барра номи Аллоҳ нависта шуда буд. барои дидани ин ҳодиса аз дигар давлатҳо одамон омада буданд. фарзанди паёмбарамон Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васалам Иброҳим дар синни 7-солагиаш вафот карда буд. дар ҳамин вақт моҳу офтоб гирифта шуда буд. одамон мегуфтанд: бинед, бо марги Иброҳим ҳатто осмонҳо низ гирья доранд. гуфта буданд ки паёмбарамон саллаллоҳу алайҳи васалам гуфт: не, моҳу офтоб барои худ вазифаҳо доранд, ба ин кор алоқа надорад. гуфтанд. аз ин маълум мешавад ки мо муъминҳо ба ҳар хел чизҳои ботил асло бовар накунем. дӯстони азиз, мавзӯъ ба шумо писанд омада бошад, пас дар зери навор лайки худро гузореду ҳатман фикрҳоятонро нависед ва дар кадом мавзӯъ бар шумо навор кунем, ҳатман нависед. иншоаллоҳ кӯшиш мекунему бар шумо навор мекунем.